сайфиддин одунаев, раиси ҷамъият ё диаспораи тоҷикон дар вилояти Перми, Русия аз шаҳрвандии ин кишвар маҳрум ва вурудаш ба муддати 50 сол манъ шудааст. Идораи хадамоти федералии амнияти Русия ё ФСБ дар вилояти Перм аз ихроҷи як зодаи Осиёи Марказӣ бо гумони содир кардани амалҳое ки ба амнияти Русия таҳдид мекунанд хабар додааст. ин ниҳод ҳарчанд дар бораи шахсияти нафари ихроҷшуда иттилои бештаре надодааст, вале расонаҳои русия аз ҷумла Коммерсант рӯзи 3 декабр навишт ки ин фард Сайфиддин Одунаев, раиси ҷамъият ё диаспораи тоҷикон дар вилояти Перм ва зодаи Тоҷикистон аст. Назари Одунаев дар робита ба ин қазия маълум нест. Ба навиштаи расонаҳои Русия, Сайфиддин Одунаев соли 2014 бо иттиҳоми роҳзанӣ 11 моҳ ҳабс шуда буд. ин бори аввал нест ки як роҳбари ҷамъияти тоҷикон дар Русия аз шаҳрвандӣ маҳрум ва аз ин кишвар ихроҷ мешавад. аз ин пеш ҳоким Шоҳтаваров, раҳбари пешини диаспораи тоҷикон дар округи Мухтории Ямаланӣ нест ки ба 3 соли зиндон маҳкум шуд. ҳамчунин Каромат Шарипов, роҳбари ҳаракати умумии русиягии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ва Иззат Амон, раиси маркази тоҷикон дар Русия низ аз Русия ихроҷ ва шаҳрвандиашон бекор шуда буд.